Ассалому алайкум. Мана имрӯз моҳи март, аввали моҳи баҳор ним шуд. Дар боғи мо мана зардолу гул кардагиай. Пештар ай зардолу мана як боғи мо да 4 намуди бодума, як намудаш мана гул кардагиай. Мана қатори олуво боша, олу ҳозир манам хел манам ҳолати гулкунидай. Манам хел бояд ами як дурӯза гул куна ина. Мо бояд чӣ корро анҷом диҳем. Мана корҳои мо ки пайдарҳам рафта истодааст. Мо аввал абрезкара тамом кардем. Баъди вай коркарди зимистона, яъне дар коркарди зимистонаро мо гуфтем ки мо дертар мекунем, барое ки ҳамун доруе ки мо дар вай истифода бурдем ҳам як функсияи ҳамун дору ин падкор ки яъне додани ғизо мебошад. Мо ина дертар кардем. Анакун ҳозир дар ин вақт мо чӣ кор бояд кунем? Мо бояд ба додани мана ҳозир мо дидем чӣ хеле ки мана ҳам зардолу ҳам бодом гул кардагиай, мана олу ҳам, мана пайдарҳам ҳам хел дигар дарахтҳо ҳам хел ба кушодашавӣ оғоз мекунанд. Мо бояд дарахт дар ин вақт ба нуриҳо бисёр эҳтиёҷ дорад. Барои ҳамин мо чӣ кор мекунем? Мо ҳозир ман 3 шакл қатъи мо нишон метиҳем. Ҳамун намуде ки мо дар боғи худмон мекунем. Ҳамун намуда мо нишон метиҳем ки ба чӣ шакл мо ҳамин озуқаро метиҳем. Мана вақте ки дарахт, мо дарахти мана инҷа дарахт ҳаст. Хоб ҷое ки дарахти ҳамин қатораи боғи мо дар вақти қоқшдагӣ буд, мо ҳамҷа айнав шинондагӣ будем. Мана ҳозир майдатар ҳамин дарахт. Мо ҳамина чӣ шакл қатъи вай кардем? Мана гирбша ҳам хел дору. Ҳозир аз кадом дору истифода бурдан дар кора? Ҳозир бисёртар дарахтҳо эҳтиёҷ доранд доруе ки таркибшон азот бояй. Ба мисоли селитра, карбамид, яъне мачавине ки мегем. Анами доруҳо бояд ҳозир мо истифода барем. Барое ки ин доруҳо дарав барои инкишоф ёфтани рост, яъне ҳамун афзоиши ҳамун дарахт дарав, яъне ба тариқи тез ёрӣ расонда метавонад. Барои мо ҳозир ман ҳамин гирди дарахта масофа 1 метр дуртар вай кардем. Масофа 1 метр дуртарда ҳамун доруро чошидем. Баъд нарм кардем гирди ҳамира. Мо манам хел ба ҳамин шакл нарм кардем. Ҳамин гирди ҳамида аҳамият дода боша. Охир вақте ки охир беле ки мо ҳамун вай мекунем, мулоим мекунем, ҳамунҷа бояд ҳамин гирди ҳамин як ба шакли яъне давра шакл ҳамин хел ҷӯйборча кардагиай. Вақте ки мо оба метиҳем, ҳозирашда намии замин таъминай хуба. Яке вақте ки тобистонда мо об метиҳем, барои об агар ҳамин гирди ҳамин дарахта истодаанда, яъне намира қапидаанда, манам хел гирди ҳамина вақте ки мо ҷӯйборча кардем, об додаанда ҳамин ай нами пурра таъмин мешавад. Мана ин шакле ки мо озуқа додем. Мо яъне чӣ кор кардем? Ҳамун доруи мо ай карбамид истифода бурдем, селитра не. Ҳамун карбамида вақте ки мо додем, баъди вай хокистар қатъи якҷоя кардему, баъд яъне нарм кардем гирча. Мана дуюм шаклча ҳозир мебинем. Дарахт вақте ки калон шуд, мана ин дарахтои мо 7 сола, 9 сола дарахт дорем. Мана ин решои ҳамин дарахт то 2 метр зиёдтар мана иса ҳаракат мекунам. Барои мо дуюм тарзе ки ҳам вақта нагира, ҳам пурра ҳамун решо ай доруи медодагӣ мо таъмин шавад. Мо ба истифода ай лома истифода бурдем. Мана ин хел чуқрӣ меканем. Мана ин тарз қатъи чуқрӣ меканем. Ҳамин хел чуқриҳо гирд ба гирди ҳамин масофаи 1-1.5 метрда дуртар ай ҳамун танаи дарахт. Баъд мо ҳамин вай чуқрие ки кандем, ҳамида ҳамун миқдори лозимии дорура рехта метонем. Ана ки шакли сеюм. Шакли сеюм ман агар ҳамин қатор аҳамият дода бошем, мо ҳамин хел гирди ҳамин бел қатъи 5 та 6 та ман ҳамин хел чуқриҳо меканем. Ҳамина масофаи қариб 2 метр, 1.5 метр то 2 метрда ман ҳамин хел чуқрӣ меканем. Баъд чӣ кор мекунем? Вақте ҳамин чуқриро мо тайёр шуд, мо ҳаминҷа фарз кардем ман ҳамин дарахтои мо ҳозир ай 7 сола боло ай гуфтем. Ҳар як ҳамин дарахтда мо ҳамин меъёри 1 килограмм карбамида мо ҳамин чуқриҳода тақсим мекунем. Фарз кардем агар 5 чуқрӣ боша, яъне ба миқдори 200 грамми ҳамида мерезем. Ва вақте ки пӯшондаанда мо хока намепӯшонем. Барои ки ҳозир оянда мо мебинем дарахт агар бо эҳтиёҷ пайдо кард ҳамун доруда, мо метавонем ки ҳамин дуюмбора кормона зиёд накунем, ҳамин чуқриҳои вай мекардагимона бо дору доданмон
мешава ки ҳамин чуқурида бо дору дием ҳозирашна мо ман карбамида мачавин ҳамида меандозем баъд ай боло вақти пӯшондаанда мо хок не хокистара ай болои ҳами доруи вай кардагимон мепӯшонем доруи задагимон мепӯшонем ана хокистар ҳам функсияе дорад ки як хокистар ҳамчун кали истифода мешавад як элементи дигар баъд ҳамин ки намирам нигаҳ медорад баъд ҳамин вайроншавии хока пешгирӣ мекунад барои мо нисбат ба хок мо ай хокистар истифода мебарем бо дар ҳамин чуқурӣ бо вақте ки зарурат пайдо шуд бо дигар дорура истифода мебарем ман ҳамин ба ҳамин шакл ҳозир мо боғо монда додани озуқара давом медиҳем бародарон дар амони худо бошед.